салом бинандагони азиз, имрӯз ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон тасмим гирифтам ки бо як муроҷиати кӯчаки худ ба Абдусаттор Бобоев ки як нафар шахсе ҳастанд ки бо дуруғу тӯҳматҳои худ имрӯз мехоҳанд оромию осудагии моро ба ҳам зананд. Абдусаттор Бобоев чанде пеш тавассути сомонаҳои интернетӣ, яъне ки тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ хабареро паҳн карданд ки гӯё ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Заид Саидов зиёд шиканҷа шудааст, зиёд захмӣ мебошад ва дар ҳолати марг мебошад. Ва рости гап ин субҳ тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ аз чанд шабакаҳои иҷтимоӣ хондам ки намояндаи яке аз созмонҳои бонуфуз, яке аз намояндаи созмонҳое ки зидди шиканҷаи зиндониён мубориза мебаранд, Фарҳод Бобоев бо ҳамроҳии Заид Саидов вохӯрданд ва аз мусоҳибаи он кас мо бохабар шудем ки зимни мусоҳиба он кас аз Заид Саидов фаҳмиданд ки мисол мегирем имрӯз Заид Саидов дар як мисол мегирем ҳолати хуб қарор доранд, яъне ки шиканҷа нашудаанд ва ҳатто дар рафти мулоқот тамоми бадани Заид Саидовро аз назар гузаронданд ва дар он ҷо ягон намуд ҷои шиканҷа, мисол мегирем ягон ҷои латукӯб шудагии сиёҳӣ ё ки ягон захм пайдо нашудааст. Ва ба Абдусаттор Бобоев гуфтанӣ ҳастам ки бародар азиз, шумо имрӯз дар назари мо мисли як бозичаи дасти ана ҳамон ҳаммаслакону ҳампаймонҳои худ ҳастед ва умедвор ҳастам ки кадом рӯз бозичаи дасти онҳо ҳастеду фарсуда мешавед ва дигар шуморо намехоҳанд истифода кардан ва чуноне ки имрӯз мо бозичаи худро вақте ки фарсуда шуд ба партовгоҳ мепартоем, шумо ҳам мисли ҳамон бозича мешавед. Он хабари дурӯғе ки шумо ба мардуми Тоҷикистон паҳн кардед аз ҷониби боз мисол мегирем созмони байналмилалӣ, вай аз тарафи мисол мегирем Фарҳод Бобоев инкор кардан ҳамаи гуфтаҳои шуморо. мо аллакай боз ҳам як бордигар боварӣ ҳосил кардем шаҳрвандони Тоҷикистон ки он хабарҳои паҳннамудаи шумо 100% дурӯғ буданд. лекин дар тааҷҷуб ҳастам ки боз дар оянда шумо кадом мавзӯъро дунболагирӣ мекарда бошед ва ҳайрон ҳастам ки ҳамон мавзӯеро ки имрӯз кадом паймонҳои зидди Тоҷикистон мисол мегирем дунболагирӣ карда истодаанду барои худ як факту далели аниқ надоранд, намедонанд ки бо кадом роҳ мардумро фиреб кунанд, бо кадом роҳ хабарҳои дурӯғи худро паҳн кунанд. ман боварӣ дорам ки бо супоришу бо хоҳиши ана ҳамон паймонҳои зидди тоҷикистонӣ шумо боз ягон мавзӯи навро пешкаши мо мекунед ва умедвор ҳастам ки ҳаргиз боварӣ дорам ки ҳаргиз мо шаҳрвандони Тоҷикистон ба ягон дурӯғи шумо бовар намекунем ва ягон мисол мегирем кӯшишҳои шумо, ғайратҳои шумо оромию осудагии мо тоҷикистониёнро ба ҳам зада наметавонад. Зеро ки имрӯз мардуми Тоҷикистон аллакай интихоби худро кардааст, хуб медонад ки сафед кадом ранг асту сиёҳ кадом ранг аст. ба ҳамин хотир суҳбати имрӯзаи худро ҷамъбаст мекунам ва умедвор ҳастам ки мардуми Тоҷикистон боз ҳам якҷон мешавем, яктан мешавем, якгап мешавем ва ватани азизи худро, ватани маҳбуби худро боз ҳам ободтару озодтар мекунем. саломат бошед.